ассалому алайкум бинандагони гиромӣ, барномаи иттилоотии ахборро мустақиман аз телевизиони Тоҷикистон пешкаши шумо мегардонем. Дар студия Саид Аҳмадзода, Шукрона. طبق معلومات کمیته رشد سیاحی نزد حکومت جمهوری تاجیکستان دوامی 7 سال اخیر زیاده از 6 میلیون نفر سیاحان به کشور ما تشریف آورده از منطقه سیاحی تاجیکستان دیده نمودند. امروز در مملکت در عموم 214 مهمانخانه برای قبول سیاحان داخلی و خارجی از جمله در پایتخت مملکت شهر دوشنبه بیش از 50 مهمانخانه آماده خدمت میباشد. اینچنین 34 هاستل و موتل، 52 آسایشگاه، 7 مرکز معالجوی و 10 خانه استراحتی در منطقه‌های جمهوری در خدمت سیاحان قرار دارد. دایر به امکانیت‌های سیاحی کشور همکارانمون اهل‌دین نورالله گزارش می‌دهند. рушди соҳаи сайёҳӣ дар шароити ҷаҳонӣ шудан ва пешрафти иқтисод ва саноати кишварҳои олам бахши меҳварӣ ва калидии иқтисодиёти кишварҳои пешрафтаи ҷаҳонро дар бар мегирад. дар ин раванд тибқи оморҳои созмони ҷаҳонии сайёҳӣ дар соли 2025 минтақаи осиёи марказӣ ва ҷанубу шарқии осиё бахусус давлатҳои атрофи роҳи абрешими қадимӣ ба нуқтаи асосии сайру сайёҳат дар соҳаи туризм ва ҷаҳонгардӣ дар сатҳи дунё табдил хоҳад гашт. Здравствуйте, меня зовут Ксения. Я из Санкт-Петербурга. Номи ман Ксения, аз шаҳри Санкт-Петербурги Федератсияи Русия ҳастам. Ман бо даъвати дугонаам ба Тоҷикистон омадам ва ҳоло дар ин гӯшаи Беҳиштосоҳ қарор дорам. Бори аввал аст ки дар кӯҳҳои зебои Фон қарор дорам. Таассуроти ногуфтанист. Нахустин маротиба аст ки пиряхҳоро дар ин кӯҳҳо дидам. Кӯлҳои мусаффо ҳаст ки инҷо зуд ранг иваз мекунанд. осмони Тоҷикистон софу кабуд аст. ба ман ин писанд омад. бори аввал аст ки ба Тоҷикистон омадам. ман ба ҳама ҳамватанони худ он аксҳое ки гирифтем нишон медиҳам ва мегӯям ки Тоҷикистон воқеан зебост. одамон дар ин ҷо бениҳоят меҳрубонанд ва ҳамеша барои кӯмак омодаанд. Тоҷикистон ба унвони давлати мутамаддин ва дорои ёдгориҳои таърихӣ узви комилҳуқуқи созмони ҷаҳонии сайёҳии созмони милали муттаҳид буда, ҳоло кишвари мо дар сархати давлатҳои амну ором, дорои имкониятҳои бузурги сайёҳӣ дар радабандиҳои харитаи сайёҳии ин созмони байналмилалӣ ба шумор меравад. мо сайёҳатамонро аз Узбекистон оғоз кардем ва инак ба Тоҷикистон омадем. имрӯз мо ба кӯҳгардӣ меравем. муддати 2 рӯз дар хайма буду бош мекунем. хӯрокҳо дар ин ҷо хело болаззатанд. мардуми ин ҷо хело меҳрубонанд. дар куҷое ки моро мебинанд ба меҳмонӣ даъват мекунанд. Тоҷикистон барои ман хело писанд аст. дар пайи дастгириҳо ва имтиёзҳои пешбининамудаи ҳукумати мамлакат ҳавасмандии бахши хусусӣ нисбати фаъолият дар соҳаи сайёҳӣ зиёд гардида, айни замон дар бозори хизматрасонии сайёҳӣ зиёда аз 224 ширкати сайёҳӣ фаъолият намуда истодааст. пеш аз ҳама аз рушди бардавоми ин соҳа дар Тоҷикистони соҳибистиқлол шаҳодат медиҳад. бояд гуфт ки ҷумҳурии Тоҷикистон дорои табиати рангину гуворо ва осори таърихии омӯзанда буда барои инкишофи соҳаи сайёҳӣ шароити мусоидро доро мебошад. бо таҳкими пояҳои истиқлоли давлатӣ, ҳамдигарфаҳмӣ, рушди муносибатҳои дипломатӣ барои муаррифии имкониятҳои сайёҳии давлати ҳуқуқбунёдамон дар сайёра шароити муфид фароҳам шуд. дар ин баробар барои рушди соҳаи сайёҳӣ имтиёзҳои андозию гумрукӣ пешниҳод карда шуд. бори аввал аст ки ман ба ин ҷо меоям. ман бисёр мехостам ба ин ҷо биёям ва кӯҳҳои кишвари зебои шуморо бубинам. имрӯз хеле ҳаловат бурдам. ман дар тааҷҷуб мондам ки шумо чунин одамони хуб ва меҳрубонед ки бо мо бархурди нек доред. воқеан ҳам ҳама мехоҳанд бо мо суҳбат кунанд. дар ҳақиқат ин макон имконияти зиёди сайёҳӣ дорад ва месазад ки ба Тоҷикистон ба дидани чунин манзараҳои ҷолиб биёем. бояд гуфт ки имрӯз дар мамлакат меҳмонхонаҳо бо тамоми шароити муосир барои қабули сайёҳони дохилию хориҷӣ аз ҷумла дар пойтахти мамлакат шаҳри Душанбе дар хизмати сайёҳон қарор дорад. президенти ҷумҳурии Тоҷикистон пешвои муаззами миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар паём ба маҷлиси олӣ иброз намуданд ки солҳои охир таваҷҷӯҳи махсуси ҳукумати мамлакат ба соҳаи сайёҳӣ имкон дод ки дар баробари афзун гардидани шумораи сайёҳон ширкатҳои сайёҳии ватанӣ низ
зиёд гарданд. гуфтанд ба маврид аст ки дар даврони соҳибистиқлолии мамлакат соҳаи сайёҳӣ ва ҷаҳонгардӣ дар ҷумҳурии тоҷикистон рушд ёфта, ҳузури сайёҳони хориҷиро дар қаламрави тоҷикистон бештар намуд. имрӯз ки ҷумҳурии тоҷикистон узви комилҳуқуқи созмони умумиҷаҳонии сайёҳӣ мебошад, ин имкон фароҳам овардааст ки минтақаҳои таърихию фарҳангӣ ва сайёҳии мамлакатамон дар китоби харитаи сайёҳии ҷаҳон ворид гардад ва ҷумҳурии тоҷикистонро бо минтақаҳои сайёҳӣ, кӯҳҳои баланди осмонбӯс ва обҳои мусаффояш ба ҷаҳониён бештар муаррифӣ намояд. дар идомаи тадбирҳои ҳукумати мамлакат ҷиҳати ба талаботи замон ва ҷалби бештари сайёҳон ба ҷумҳурӣ имкониятҳои хизматрасонӣ барои сайёҳон дар кишвар аз ҷониби роҳбарияти давлату ҳукумати мамлакат боз ҳам мукаммал гардонида мешавад. бо дастгирии президенти ҷумҳурии тоҷикистон пешвои миллат муҳтарам эмомалӣ раҳмон ва маблағгузории фонди захиравии президенти мамлакат баҳри тақвияти раванди рақамикунонии муассисаҳои таълимӣ, муҷаҳҳаз намудани синфхонаҳои технологияи иттилоотӣ ва китобхонаҳои электронӣ ба зиёда аз 100 муассисаи таълимии вилояти Хатлон техникаҳои насли нави инноватсионии таълимӣ дастрас карда шуд. гузориши Исмоили Соҳибназариён ва Мусои Нурмуҳаммад дар ҳамин хусус. дар доираи татбиқи барномаи давлатии ҷорӣ намудани технологияҳои иттилоотӣ ва коммуникатсионӣ дар муассисаҳои таҳсилоти умумӣ барои солҳои 2024-2028 ба зиёда аз 100 муассисаи таҳсилоти умумии шаҳру ноҳияҳои вилояти Хатлон таҷҳизоти муосири техникӣ аз ҷумла компютерҳо, тахтаҳои электронии интерактивӣ ва дигар воситаҳои таълимӣ дастрас карда шуд. иқдоми мазкур бо дастгирии президенти ҷумҳурии тоҷикистон пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ва маблағгузории фонди захиравии президенти мамлакат роҳандозӣ гардида як ҷузъи муҳими сиёсати давлатии рушди соҳаи маориф ба ҳисоб меравад ва ба раванди рақамикунонии муассисаҳои таълимӣ мусоидат менамояд. таҷҳизоти муосир бо мақсади муҷаҳҳаз намудани синфхонаҳои технологияи иттилоотӣ ва китобхонаҳои электронӣ равона гардида шароити мусоиди таълимро барои хонандагон ва омӯзгорон фароҳам месозад. барномаи амалӣ гардондани технологияи иттилоотӣ ва коммуникатсионӣ барои солҳои 2024-2028 дар муассисаҳои таҳсилоти миёнаи умумии ҷумҳурии тоҷикистон амал гарда истодааст ва имрӯз бо дастгирии пешвои муаззами миллат ва фонди захиравии пешвои муаззами миллат дар вилояти Хатлон 446 адад компютер, 67 адад принтер ва 69 адад тахтаи электронӣ проектор ҳамчун тӯҳфа ба муассисаҳои таълимӣ расонида шуда истодааст. дастгоҳу таҷҳизоти дастрас гардида имконият медиҳад ки хонандагон бо усулҳои муосири омӯзиш шинос шаванд, малакаҳои рақамии худро такмил диҳанд ва барои муваффақият дар таҳсил ва зиндагӣ заминаи мустаҳкам гузоранд. ба гуфтаи масъулин татбиқи барномаи мазкур дар 5 соли оянда тамоми муассисаҳои таҳсилоти умумиро бо шабакаи интернетӣ, синфхонаҳои компютерӣ, тахтаҳои электронӣ ва китобхонаҳои рақамӣ фаро хоҳад гирифт. ҳамзамон таъсиси системаи иттилоотии идоракунии соҳаи маориф, платформаҳои таълимии электронӣ аз ҷумла сандуқчаи зулбиё ва таҳияи беш аз 3000 китоби электронӣ ва маводи интерактивӣ аз қадамҳои муҳими дигар дар ин самт ба ҳисоб мераванд. имрӯз ба вилояти Хатлон якчанд намудҳои техникаи муосир барои барномаи таълимӣ ва баланд бардоштани савияи дониши хонандагони ноҳияҳои дурдаст оид ба технологияи муосир мусоидаткунанда оварда шудааст. тавре масъулон иброз менамоянд, тибқи нақша дар оянда ҳамаи муассисаҳои таълимии мамлакат ба шабакаи ягонаи таълимии миллӣ пайваст шуда платформаҳои нави рақамӣ ва маъхазҳои бозии таълимӣ ба хонандагон пешниҳод мегарданд. Исмоил Соҳибназариён, Мусои Нурмуҳаммад, Ахбор. дар вилояти мухтори кӯҳистони Бадахшон барои истиқболи сазовори ҷашни бузурги миллӣ, ҷашни 35-солагии истиқлоли давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон бунёди зиёда аз 400 иншоот ҷараён дорад ки аз ин нишондод сохтмони 154 иншоот дар маркази маъмурии вилоят шаҳри Хоруғ рост меояд. гузориши Моҳираи Тоир дар ин хусус.
дар заминаи сиёсати созандаву бунёдкоронаи ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон таҳти роҳбарии асосгузори сулҳу ваҳдати миллии пешвои миллат президенти мамлакат муҳтарам эмомалӣ раҳмон вилояти мухтори кӯҳистони бадахшон муддати 33 соли замони соҳибистиқлоли давлатӣ ин минтақаи мамлакат ба натиҷаҳои баланди созандагӣ ноил гардид. ҳоло вилояти бадахшон бо таваҷҷӯҳи махсуси ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон дар марҳилаи нави рушд қарор дошта дар қатори дигар шаҳру ноҳияҳои кишвар ба ифтихори сазовор пешвоз гирифтани 35 солагии истиқлолияти давлатии ҷумҳурии тоҷикистон корҳои созандагиву бунёдкорӣ вусъати тоза касб намуда сохтмони иншооти таъиноти иқтисодиву иҷтимоӣ идома дорад. дар заминаи амалӣ намудани дастуру ҳидоятҳои роҳбарияти олии мамлакат дар қаламрави вилоят дар баробари бунёди коргоҳу корхонаҳои саноатӣ бунёди беш аз 1500 иншоот ба нақша гирифта шудааст. дар доираи нақша чорабиниҳои бахшида ба 35 солагии истиқлолияти давлатии ҷумҳурии тоҷикистон дар шаҳри хорух иборат аз 301 банд барои бунёд ва барқарор намудани майдончаҳои варзишӣ, китобхона, марказҳои савдо, муассисаҳои томактабӣ ва таҳсилоти миёнаи умумӣ ва дигар иншооти аҳамияти иқтисодиву иҷтимоӣ дошта таҳия гардида аз соли 2022 то инҷониб 231 иншооти хурду бузург дар маркази маъмурии вилоят ба истифода дода шуданд. дар ин самт боз сохтмони чандин иншооти дигар дар маркази вилоят шаҳри хорух ба нақша гирифта шудааст. ба хотири бозам беҳтар гардондани инфраструктури шаҳри хорух ва вусъат додани корҳои бунёдӣ дар тамоми маҳаллаҳои ҳудуди шаҳр имрӯзҳо корҳои ободонию созандагӣ мушоҳида мерасад. соли ҷорӣ дар доираи истиқбол аз ҷашнҳои интизор 12 километрҳои ҳудуди шаҳри хорух бо маблағгузории ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон чароғон гардид. дар давоми беш аз 33 соли даврони соҳибистиқлолӣ бо талоши пайгиронаи ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон инфраструктури ҳамаи шаҳру ноҳияҳои қаламрави ҷумҳурӣ куллан тағйир ёфта шаҳри хоруғи вилояти мухтори кӯҳистони бадахшон низ аз ин шумор дар канор нест. дар 33 соли истиқлоли давлатии ҷумҳурии тоҷикистон вилояти мухтори кӯҳистони бадахшон ба бисёр натиҷаҳои назаррас ноил шуда истодааст. аз ҷумла маркази маъмурии вилояти мухтори кӯҳистони бадахшон шаҳри хорух ба бисёр натиҷаҳо ба бисёр пешрафтҳо ноил гардида истодааст ва имрӯз маркази вилояти мухтори кӯҳистони бадахшон шаҳри хорух ба марҳилаи нави рушди худ бисёр гомҳои устувор гузошта истодааст. бо қомат афрохтани чандин иншооти муосир симои маркази вилоят боми ҷаҳонро бозам назаррабо гардонда истодааст. моҳираи тоҳир, муборакшои рустам, вилояти мухтори кӯҳистони бадахшон. ахбор. дар ноҳияи спитамин бо мақсади фарогирии бештари кӯдакон ба зинаи таҳсилоти томактабӣ бунёди 3 кӯдакистони нав оғоз гардид. ин имкон медиҳад ки фарогирии кӯдакон ба зинаи аввали таҳсилот таъмин шуда ба мушкилоти мавҷуда нуқта гузошта шавад. тафсилоти бештар дар гузориши абдуваҳуби абдусаттор ва илёс бобоҷон. бо назардошти он ки зинаи таҳсилоти томактабӣ барои ташаккули қобилияти зеҳнии кӯдакон нақши муҳим дорад, то моҳи сентябри соли равон дар деҳоти Истиқлол, Хуррамзамин ва Тағояки ноҳияи Спитамен бо 3 кӯдакистони наву замонавӣ мавриди баҳрабардорӣ қарор дода мешавад. иқдоми мазкур дар ҳамдастӣ бо соҳибкорони ҳимматбаланд ва саҳмгузории аҳолӣ амалӣ гардида фарогирии шумораи зиёди кӯдакон ба зинаи таҳсилоти томактабӣ имкон фароҳам меорад ки насли наврас дар рӯҳияи баланди ватандӯстиву хештаншиносӣ ба камол расад. ҳоло дар ноҳия дар 12 муассисаи таҳсилоти томактабӣ ки дар онҳо бештар аз 2300 нафар кӯдак ба таълиму тарбия фаро гирифта шудааст, омӯзиш бо забонҳои тоҷикӣ, русӣ ва англисӣ амалӣ гардида ҳама намуди машғулият бо истифода аз таҷрибаи пешқадам ҷолибу хотирмон сурат мегирад. ташкили маҳфилу баргузории машғулияти гуногун дар муассисаҳои таҳсилоти томактабии ноҳияи Спитамен аз ҷумла дар кӯдакистонҳои рақами 1, 5, 11 ва 14 аз он шаҳодат медиҳад ки аз ҷониби масъулин ба ташаккули қобилияти зеҳнии кӯдакон таваҷҷӯҳи бештар зоҳир карда мешавад. дар асоси барномаву нақшаҳои таълимии вазорати маориф ва илми ҷумҳурии тоҷикистон ҳамасола мураббияҳо курсҳои махсуси бозомӯзиро хатм менамоянд ва дар раванди таълиму тарбия аз аёният ва воситаҳои техникӣ васеъ истифода мебаранд. соли гузашта дар ноҳияи Спитамен як кӯдакистони нав мавриди баҳрабардорӣ қарор дода шуд. фарогирии кӯдакон ба муассисаҳои томактабӣ айни хол 33.5% ташкил мекунад ки ин бо назардошти марказҳои инкишофи кӯдак мебошад.
таъмир ва муҷаҳҳазсозии кӯдакистонҳо бо аёният ва воситаҳои техникӣ низ аз ҷумлаи тадбирҳоест ки ҳамасола дар доираи нақшаи чорабиниҳо бо мақсади беҳтар намудани шароити таълиму тарбия аз ҷониби мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии ноҳияи Спитамен амалӣ карда мешавад. дар робита ба амалӣ намудани барномаи давлатии рушди соҳаи тарбияи томактабӣ дар ҷумҳурии Тоҷикистон барои солҳои 2020-2025 ҷиҳати дастрасии бештари кӯдакон ба таълиму тарбияи томактабӣ ҳамзамон дар назди муассисаҳои таҳсилоти умумии ноҳияи Спитамен марказҳои инкишофи кӯдак таъсис дода шудааст. ҳамаи марказҳои инкишофи кӯдак бо аёният ва лавозимоти зарурии таълиму тарбия таъмин мебошанд. дар назди 37 масоили таълимӣ 114 гурӯҳи маркази инкишофи кӯдак ташкил карда шуда, айни замон дар марказҳои инкишофи кӯдак 2641 нафар кӯдакон ба таълими тарбия фаро гирифта шуданд. масъулини шуъбаи маориф иброз доштанд ки дар давоми 5 соли оянда бо маблағгузории мақомоти давлатӣ ва саҳмгузории соҳибкорону аҳолӣ бунёди кӯдакистонҳо дар деҳоти ноҳия вусъат ёфта фарогирии кӯдакон ба зинаи таҳсилоти томактабӣ ба бештар аз 50% баробар мегардад. абдуваҳоби абдусаттор, Илёс Бобоҷон, ноҳияи Спитамен, ахбор. кирмакпарварӣ яке аз шуғулҳои деринаи мардуми тоҷик ба шумор рафта, ба истеҳсоли ин ашёи хом дар мамлакат таваҷҷӯҳи махсус зоҳир мегардад. фароҳам будани шароит дар ин самт сокинонро имкон медиҳад ки ҳамасола истеҳсоли пиларо афзун намоянд. айни замон маъракаи пиласупорӣ дар ноҳияи шаҳри Тузи вилояти Хатлон оғоз гардидааст. Самандар Шоев ва Искандари Саид гузориш медиҳанд. кирмакпарварони ноҳияи шаҳри Туз бо истифода аз имкониятҳои мавҷуда ва обу ҳавои мусоид дар миқёси вилояти Хатлон аввалин шуда супоридани пилларо ба нуқтаҳои қабул шурӯъ намуданд. тавре гуфта шуд инак ҳафтаи дуюм аст ки хоҷагидорон аз гирду атрофи ноҳия пиллаи истеҳсол намудаашонро ба нуқтаи қабул оварда то имрӯз аз 19 тонна 800 килограмм нақшаи дурнамо наздик ба 5 тоннаи онро ҷамъоварӣ намуданд. дар ноҳия тибқи нақша 600 қутии тухми кирмак ба сокинон дастрас гардида, дар натиҷаи хуб ба роҳ мондани парвариши он имрӯзҳо ҳосили хушсифату дилхоҳ ба даст оварда ба корхонаи қабули ҷамъияти саҳомии кушодаи пиллаи тоҷик дар ноҳияи шаҳри Туз супорида истоданд. тавре масъулини корхона иттилоъ доданд, ҳамасола барои саривақту босифат иҷро намудани дурнамои истеҳсоли пилла сокинон бо ашёву лавозимоти зарурии парвариши кирмак таъмин карда шуда, дастранҷи онҳо бо нархи дилхоҳ пардохт карда мешаванд. имсол дурнамои истеҳсоли пилла 19 тонна 800 то ба ҳол 4 тонна 600 ҷамъоварӣ кардем. қариб 25% нақшара дар бар мегирад. 20 сум пардохт карда истем. имсол порсол 18 сум буд, имсол 20 сум, перор сол 15 буд. ҳавасмандӣ зиёда нисбати пиллада. ҳамин аст ки сокинони ноҳия барои ривоҷ бахшидани самти кирмакпарварӣ ҳавасмандии зиёд дошта, бо гирифтани ҳосили баланд дар таъмини корхонаҳои саноатӣ бо ин ашёи хом саҳми муносиб мегузоранд. ҷамъияти саҳомии кушодаи пиллаи тоҷик ба хотири рӯҳбаланд гардонидани кирмакпарварон ҳар мавсим дар ҷанбасти дурнамои истеҳсолӣ нафарони пешсафи соҳаро бо тӯҳфаҳои хотирмон қадрдонӣ намуда, бо ин васила ҷалби сокинонро дар рушд бахшидани ин самти муҳими кори кишоварзӣ бештар месозанд. Самандар Шоев, Искандари Саид, ноҳияи шаҳри Туз, ахбор. бинандагони гиромӣ, дар ин ҷо барномаи иттилоотии ахбор ба анҷом мерасад. ба шумо зиндагии хушу осударо таманно дорем. хайр.